Абдурозиқ дар Дубай чӣ гуна зиндагӣ дорад? Салом алейкум, айм Абдурозиқ. Шахр боша баъд ҳар касе хати ҷанҷол кардесай. Ҳар як кал, ҳар як мирғе ки дар бораи ма гап мезана мега ки ту кие ки и хеле гап мезани, ту падарат наълат, ту худат ки сарат кал. Ва бар он гуфтесай ягон чикалазиқ нестам. Аҷабу, чикала чӣ маъно дошта боша? Касе медона хоҳиш дар комментария нависед. Бахду қасам ягон чикалазиқ нестам, ягон қатразиқ нестам. Салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Ишқи Нотамом. Дар видеои имрӯза як каме маълумот аз гапу хабарҳое ки рӯзҳои охир дар интернет паҳн шуда истодаанд пешкаши шумо гардонам. боварӣ дорам видео ба шумо маъқул мешавад, то охир тамошо кунед ва дар канали Ишқи Нотамом обуна шудан дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед. Абдурозиқ аллакай забони англисиро ёд гирифтааст ва суруде сароидесай. Аҷабу ин суруд ба кадом забон бошад? Касе медона дар комментария нависа. Салом алейкум, айм Абдурозиқ. Иши билади ашадди аду имаратина иш бинишам динул исламу hadiyul Qur'anu hassantuka bismillah ya watan biladi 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 hamakil ilahu shurur az-zaman aqsanna an nabni wa namal nukhlis mahma ishta nukhlis damal amalu ashal alam ya imaratina ramzil aruba kullu la nafdiki bidima narviki nafdika bil arwa. аллакай ду рӯз мешавад ки Навик МС ва Шахр видео карда дар саҳифаи ютубашон мегузоранд ва дар он видеоҳо танҳо дар бораи Барон суҳбат мекунанд ва мегӯянд ки бояд Барон аз Абдурозиқ бахшиш пурсад. Бардор, салом алейкум. Чанд рӯз шид видео накардистам ва дар директам ҳар рӯз қариб намедонам 1000 сабшин мия ва ҳамаи бародарон навишестанд ки дар барте мака зиқ ша бахду қасам ягон чикла зиқ нестам, ягон қатра зиқ нестам. Ҳама 100% чизе буд гузашт рафт. Таваккали ҳамаш ба Худо ва касе ки бо ягон чиз мақсад доказательства ро мия мехоҳад доказат ягон чиза ки ма ягон ҷони праф марамат бием ай пеши доказат кинен ма тайёрам. Ва касое ки ҳаво қати гап зестен ай ҳаво гап задестен хеф бе факт бе далел иншаалло ин рӯзо тин мешава ба ма бо мебинем шуморо раҳмати калон. ва боз Навик МС хомӯш наистода ба Барон ҷавоб дод. Ки ҳавои гап мезана ки адресда намёгнате нагла гапза ай статусет метарси статуста ҷазир кардӣ бе гирия бе қанчиқӣ бе рӯбарӯ гап занем дар либои ҷо. Шахр дирӯз як видеонавор карда маъруфа бисёр гапҳои ноҷӯ гуфт. ҳар як кал, ҳар як мирғе ки дар бораи ма гап мезана мега ки ту кие ки и хеле гап мезани, ту падарат наълат, ту худат ки сарат кал. Бихебиё Тоҷикистон гӯшкозӣ мефаҳмӣ ки ай ма ози ту да мегум кима. Ма ози ту да мегума кием. Барон бе иҷоза ки ма сторис намекард даже. Барон ама интихоб мекардам бояд чӣ хеле либос пӯша дар клипаш чико куна, чӣ хеле накуна, чӣ хеле бояд рафтор куна, чӣ хеле сторис куна, трекша куҷоша бояд алиш куна. ҳар як трек ки мехоҳам ма бидум даоҷа, ҳар як трекша кадом трекша ба худо бе ма мехоҳам гу бимаъне бо. ва маъруф ҳам хомӯш наистода ба Шахр ҷавоб дод. салом алейкум бародарони ғариб. Амия видеоро дидам, унум Шахр меган, Шашка меган, ки меган я видео каданам қадиш хишти пихтавори ҳамуҷо номи моро гирифтаи мақсад. Мара гӯшке ҷору. Баъд ҳами худат набуди, ҳами рӯзи дурост думдуми Барон будӣ. Даже то ҳоҷатхонаро мерафт, айдимиш мерафтӣ. Ин рӯз шида бо хеси баъд мисол ту тема када гап задеси, аку байни хитона мисол давҷа ту мара хуш кадӣ. Охи ту чихе марда ки тра да байни ин группаи хезе 20 буд, саркалон будӣ, мирғита қапидан, дузита қапидан, пад сирт кадан. Ҳаму беномус нести ту. Ту ҳаму беномусе ки нести сини нави да таво симияша расиди, батл буромаден, очоя ҳамдигарита расиден.
ту ҳавай неси паҳат ба кадом руд бо миёи пеши навик ҳамкорӣ кадесин. Ман агар ба ҷои навик мешидим ку тура як статья ё кузлайка ё як статья қати мегирифтим ба дабара мегирифтимат. Паҳат ту чӣ марда ки шумо ҳарду шонемисира хоиден ноли рафта куни шонемисира лесидесин. Марди шумо да че паҳат ту ба фикр ме ношиги қадима дақи ҷоруби хонарӯӣ ту ба фикр ме ягон проститутка дури яндекси чӣ ту касеро ки ҷое бифора файродет кунанд мекашанд мебаранд корта мебинанд меёрананд. Ту беақли чӣ далбаё билад гап зади уҷанои моро хуш наку кун билад ман ная реперам ная респекам ная чизи дига. Зинда бошен омад. Якчанд рӯз пеш Бурак Абдурозиқро ба меҳмонӣ даъват кардааст. Абдурозиқ ба модарашро ангуштарини хело ҳам зебо ва қиматбаҳо харидааст. биёед якҷоя рақси зебои Абдурозиқро тамошо мекунем. Стол не накрыл. Почему стол не накрыл? Вас создал на встречу. Давай не отжимайся теперь. Давай не отжимайся. 35 раз. Так вот, нельзя опаздывать. Приглашайте на обед 6-го. Хлеб он уже появился. Но должен стол накрыть, отжиматься. Ну, оказал, значит, отпусти ответственность. Все, я тебя просил. 40, я тебя просил. Еще раз. Так, вот так. Вот так. навори имрӯзаи мо ҳам ба охир расид. ҳатман дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед. худоҳофиз дӯстон, интизори наворҳои нави мо бошед.